Assalomu alaykum Bahomay Patishkoy aka Abdullo rahmat patistasa mekan vaqtni men kamtara mensen va dastgiri mekan. Hozir ma qaror دارم aeroport Dushanbeda va mehrobdan narxlar bilet mohi iyula va rubl shumoda birasonang. Ham pishko metonen elektrona bilet karen az Moskva Dushanbe. Narxi mohi iyul Dushanbe Moskva az 3500 ta 3000. و Moskva az 20800 ta 6500. بختر Moskva از 19300 تا 30000. کجان Moskva از 22300 تا 24700. رحمت پسیدت میکنم مونن و دستگیری میکنیم اکا دورا دفنای الله باشه. او مردم اومده استای وطن وقتی کوره. ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар карда билет мегирем. Боше ҳама вақт сарбаланди Хонаобод. Аввалан бахшиш барои чӣ хеле ки аввали видео дар Мадина нарх навои билета шумода расонд, лекин звукш камтарак безебтар буд. Бахшиш ба фикрам вақти самолёт парвоз кардан да видео кардай ва нархҳои ай душанбе в общем ай Тоҷикистон ба Москва расонид ва хостем ки ай Москва ба Тоҷикистон рафтана нарх наоравуд ва барои перескакини граница нархша шумо да расонем ва чӣ гуфтанем билета мумкин арзон шава, мумкин қимат шава, ҳеҷ гуфтан намешава. Номером ҳастай барои билет метавонед ҳама вақт занг бизанед, успед накардем WhatsApp да. Москва Душанбе ай 12000 рубл то 19000 рубл, 19000 рублш барои ҳамин рӯз дастрошния барвақтар бигирен 12000 рубл. Москва клуб ай 9000 рубл то 10500. Дастрошния ҳам бигири мақсад барвақтар ҳам бигири дигам 1500 фарқ мекуна Москва клуб. А Москва бохтар ай 10000 рубл то 14000 рубл. Москва Хуҷанд ай 12000 рубл то 18000 рубл. ва барои граница перескат кардан нархи туда обратно дар назар дорам. Москва Ташкент туда обратно агар барвақт бигирен ай 26000 рубл дастрошта қимати бадай то 40000 рублай. А Москва Казоқистон шаҳри Актобе ва Актауш барвақтар бигирен 21000 рубл дастрошти 35-38000 рубл. ва ба фикрам безортон кадам ай видео куня вақто комментариҳои хуб менависед, дастгирӣ мекуне, одама хишш меояд ки ҳар рӯз видео куна. Хай дастгирии ай шумо пешравии ай мо гап нест.